ассалому алайкум ҳамватанони иззатманд. намоиши криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо рӯйдодҳои ҷиноии кишвар дар ҳафтаи сипарӣ гардида ва аз натиҷаи фаъолияти кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар пешгирии ҷинояткорӣ ва ошкор сохтани ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда шинос менамояд. дар студия бо шумо мо рухсор таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. муноқишаи пайдарпай ва нофаҳмӣ дар оила хуштуман аз дасти келин ба ҳалокат расид. сабаби ба ҳалокат расидани хуштуманатон бар чӣ буд? ҳар рӯз ҷанга ҷӯш буд. бачима мегирад, тара сар мекияд, тамада дар кор нестем. бемасъулиятии падару модар навраси мактабхон даст ба ҷиноят зад. муомилоти асъори қалбакӣ ошкор гардид. турсия гирифта оварда. чӣ қадар маблағ буд? 2600 ғоратгаре ки телефони мобилии хабарнигорро тасарруф кард ба даст афтод. Тарак омад, айтиш сарш ята задам, телефон айдас шудалти, духтарак сарш хатда шиш дарё. Телефон ай замин гирифтам. тири нашаҷалобон хок хурд. боздошти гумонбарон ва мусодираи 78 килограмм мухаддироти афюну ҳашиш. 78 кило маводи мухаддирро аз афғоно гирифтам. ба шаҳри хуҷанд бурдани будам ки маро дастгир карданд. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.